корхонаи коркарди пахта дар ноҳияи Мастчоҳ нимашаби имрӯз 25 ноябр тақрибан соати 2:30 оташ гирифта, ба гуфти манбаъҳои иттилоотӣ бо гузашти 6 соат ҳанӯз алангаи сӯхтор хомӯш нашудааст. То ҳанӯз далели сӯхтор маълум нест. Як манбаъ аз раёсати хадамоти оташнишонӣ дар вилояти Суғд дар суҳбат аз ин корхонаи пахтаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Музаффар К ном бурда гуфт, ки алангаи оташсӯзӣ хело калон аст. Манбаъ афзуд бо расидани хабари фаврӣ ҳудуди 20 нақлиёти оташнишониро ба ҷои ҳодиса сафарбар карданд. Сӯхтор хело доман паҳн кардааст ва аз соати 3 субҳи имрӯз то соати 8:30 бо гузашти тахминан 6 соат ҳоло ҳам алангаи оташ хомӯш карда нашудааст. Ҳоло сабаби сӯхтор маълум нест, вале тахмин меравад сӯхтор ҳудуди 400 метри мураббаи корхонаро фаро гирифта ва домани оташсӯзӣ дар ҳоли зиёдшавист. Дар ин корхона ба миқдори хело зиёд маҳсулоти тайёрии пахта мавҷуд буд. манобеи хабар аз ҳукумати ноҳияи Мастчоҳ оташсӯзӣ дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Музаффар К-ро тасдиқ карданд ва гуфтанд, ин корхонаи коркарди пахта ба соҳибкор Салим Мирзоев тааллуқ дошт. Вай афзуд, аз рӯи шунидани ман дар ин корхона 1400 тонна валакна истеҳсолу дар захира буд, ки ҳар як валакна тақрибан $3000 арзиш дошт. ҳоло ҳам сӯхтор хомӯш нашудааст, илова кард манбаъ. феълан сабаби сӯхтор ва ё хисороти оташсӯзӣ дар ин корхонаи пахтатозакунӣ маълум нест.